салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. имрӯз ман дар бораи повестка яъне даъватнома барои хизмати ҳарбӣ ки зиёд инсонҳо дар федератсияи Русия шаҳрванди Русия ҳастанд ва кор мекунанд ва донишҷӯ ҳастанд, таҳсил мекунанд ва аксарияти онҳо масалан мехоҳанд фаҳмидан ки повестка вақте омад, даъватнома омад, масалан чӣ бояд кард. ман ба шумо гуфтаниам ки повестка меояд хатти, яъне ки хатӣ меояд ҳамчун мактуб ба ҷои кори шумо, ба ҷои дарси шумо равон мекунанд. дар ҳамон ҷои кори шумо, дарси шумо, ҳам роҳбари шумо ё ки деканати шумо агар имзо мона ки қабул кард ҳамон повесткаи хатти оиди шумо даъватномаро, ҳавай қабул карда ҳисоб мешавад. баъд заказной письмо ҳам равон мекунанд, ба воситаи почтаи России равон мекунанд, ҳамонам ҳисоб карда мешавад ки шумо қабул кардаед. баъдан электрони мешавад. электрони яъне ки ба воситаи госуслуг равон карда мешавад, яъне уведомление дар госуслуг меояд. медонанд ки ҳама госуслуг доранд, ҳама госуслуг истифода мебаранд. барои ҳамин вақте ки чунин шуд, муддати 7 рӯз ҳамин даъватнома яъне повесткае ки барои хизмати ҳарбӣ аст дар федератсияи Русия қабул гардида эътироф карда мешавад. ҳаминро донед ки хоҳ дар ҷои кори шумо меояд, хоҳ дар ҷои таҳсил, дарс, университет, коллеҷ меояд, хоҳ ки заказной письмо ба почтаи хонатон меояд ё ки электрони масалан дар госуслуг меояд, уведомление ҳамон ҷои уведомление да баромадагӣ аст ки ба шумо даъватнома равон кардан барои хизмати ҳарбӣ. ана ҳамин 7 рӯз мегузарад, вай аллакай қабул гардида ҳисоб мешавад ки шумо огаҳ ҳастед. шумо аз ҳамин даъватнома повесткае ки аз тарафи военни комитети ҳамон ҷои зист омадааст, яъне шумо огаҳ ҳастед. вақте ки огаҳ бошеду масалан муроҷиат накунед, дар он ҳолат ҷарима мешавад, штраф мешавад, ҳатто ба ҷавобгарӣ мекашанд. ман инро чандин бор дар видеоҳои пештара гуфтам, боз низ саволҳо ки шуданд, масалан пешниҳод кардам. ғайри ин баъзе хабарҳоро аз саҳифаҳои интернетӣ ростӣ дидам ва хостам ки ба мардум расонам. аз хуҷанд ба шаҳри ҷидда, истанбул, дубай парвозҳо яъне анҷом дода мешавад. аввалин парвоз аз хуҷанд ба дубай 4 феврал, ҳамин рӯз 4 феврал аст, ҳар ҳафта рӯзи якшанбе анҷом меёбад. аз 6 феврал парвозҳо аз хуҷанд ба ҷидда ҳар ҳафта рӯзи сешанбе анҷом мешавад. аз 7 феврал парвозҳо аз хуҷанд ба истанбул яъне Турсия рӯзҳои пайшанбе ҳар ҳафта ба роҳ монда шудааст. ҳамин хел хабарҳое ки ман аз саҳифаҳои интернетӣ ростӣ мехонам, мебинам, мехоҳам ки мардум низ огаҳ шаванд. баъдан эълони ҷои кор дидам, яъне дар шаҳри Душанбе корхонаи коммуналӣ воҳидии давлатӣ автобус 1, автобус 2, автобус 3, троллейбус дар шаҳри Душанбе, яъне ронанда масалан ба ҷои кор ронанда эълон кардан ки ронанда лозим, аз сину солашон аз 25 сола боло ва ҳуҷҷати ҳамон ҳуқуқи ронандагӣ дошта бошанд дар бораи автобус ё троллейбус. даъват менамоянд ки ҷои кор ҳаст. маош зиёда аз 2500 сомон навиштаанд. нафароне гуфтааст ки ҳуҷҷати ронандагӣ надоранд, яъне права надоранд, курси омӯзиши ройгон, яъне бепул ба онҳо меомӯзонанд, дарс медиҳанд, ёд медиҳанд ҳамон масалан рондани автобус ва троллейбусро. инчунин хобгоҳ медоданд. барои ҳамин рақамҳои телефонро ман дар поёни видео менависам, чунки видео дур ба дароз нашавад. рақамҳои телефон барои ҳамин кор кардан, яъне барои ронандаҳо, барои автобус, барои троллейбус, барои таҳсил кардан ройгон бепул, агар касе ки ҳуҷҷати ронандагӣ надошта бошад, ҳамин рақамҳои телефонҳоро ман дар поёни комментария дар ҳамин видео менависам. ба нафароне лозим аст, масалан ё ҳуҷҷати ронандагӣ доранд, автобус ё ки троллейбус, метавонанд муроҷиат кунанд, кор кунанд дар шаҳри Душанбе. ё нафароне ки ҳуҷҷати ронандагӣ надоранд, мехоҳанд ки хонда баъдан ҳуҷҷат гирифта баъд масалан ронанда шаванд дар троллейбус, автобусҳои шаҳри Душанбе. барои ҳамоно ман дар поёни ҳамин видео рақами телефонҳоро мемонам ва дар он ҷо дар эълон навишта шудааст дар интернет ки аз соати 8 саҳар то 17 имконият ҳаст ки бо телефон занг зада боз пурсед.
масалан ҳама тарафа аз онҳо метавонед ки пурсед тарзи хондан ва кай чӣ хел дар куҷо. ҳаминро гуфтаниам ки баъзе инсонҳо масалан саволҳои зиёд дар бораи пособия, нафақа, отказ пособия саволҳо медиҳед. хоҳиш мекунам видеоҳои манро бинед. пурра ман дар видеоҳам гуфтаам. видеоҳои пештарро фақат бинед. дар видеоҳои пештара дар ҳамин канали ютуби ман ҳамаашро гуфтаам. шумо метавонед онҳоро пурра истифода баред ва ба дигарон низ падилитса кунед, то ки дигарон низ аз ин видеоҳо бохабар шаванд. чунки аз ин ҷо маълум аст ки баъзеҳо нав вориди канали ман мешаванд, аз видеоҳо бехабар ҳастанд. як видеои манро мебинанд, дар савол менависанд дар канали ютуб, дар поёни комментария ё дар ватсап. фақат хоҳиш мекунам видеоҳои пештараро аввал бинед. пурра ба саволҳои худ ҳатман шумо ҷавоб меёбед. дар амони худованд бошед ва якдигарро кӯмак кунед. дар поёни комментарияҳо якдигарро дастгирӣ кунед, якдигарро кӯмак кунед. дар ин ғарибии мусофирӣ дар Русия дастгири якдигар бошед. дар амони Аллоҳ бошед. худоҳофиз.